салому алайкум дӯстони азиз, хушомадем ба канал. Дар намуди имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед, суннати дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. Ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд, бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без суммай. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Садбарг, яккомнатова квартира 32 метр квадрат нархаш бошад 268 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. Квартира айни ҳолу коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. Квартира дар ҷои беҳтарин қарор дорад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 12 микрорайон, яккомнатова квартира дар 2 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат нархаш бошад 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, райони Чорухдарон, дукомнатова квартира дар 5 этаж қарор дорад. нархаш бошад 130 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ дорад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд, занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, дукомнатова квартира дар 3 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат нархаш бошад 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ дорад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Цирк, Якачинор, дукомнатова квартира дар 8 этаж қарор дорад. 62 метр квадрат нархаш бошад 285 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон, дукомнатова квартира дар 3 этаж қарор дорад. 55 метр квадрат нархаш бошад 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар Бохтар, Қурғонтепа, дар назди бозори Калон, яккомнатова квартира дар 6 этаж қарор дорад. 49 метр квадрат нархаш бошад 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар Бохтар, Қурғонтепа, яккомнатова квартира дар 8 этаж қарор дорад. 37 метр квадрат нархаш бошад 143 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, дар доми Зумайро, яккомнатова квартира дар 4 этаж қарор дорад. 38 метр квадрат нархаш бошад 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад.
об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳошам 800%, квартира ремонти замонавӣ дорад, харидори аниқ бошад. Рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. Аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.